Алейкум бародар азиз, Redmi Note 13 Pro Plus 5G яке ай телефонҳое ки пеши Redmi бародаро кас телефони ба қуввати мисол i3000 боло гирифтани нами телефона маслиҳат метиҳем. Нархаш 32990 рубл, экранаш гаштагӣ, коркуниш вообще зури бадай, камераш 200 мегапикселе, влага защита дора, яъне дар дуруни об бемалол метавона ки истифодаш баре бародар азиз. Метавона ки дар дуруни об галавои занеу сиёмка куне бародаро. Ки чӣ саволе дора номеро дар рӯи экран дар охири видео мешаванд. Баъд Redmi Note 14 Pro омадаги модели нави, ҳам камераш 200 мегапиксел ва батареяш 5500 мАч. Экранаш гаштагӣ, боло поён динамик, вообще характеристикаҳои аҷоиб доранд ҳамин ду телефон. Чӣ саволе доре дар WhatsApp нависед, номеро дар рӯи экранан. Худо нигаҳбон, барори кор саломат бош.